Дӯстони азиз, бисёриётон баъди динанги рекламаи Атомӣ мара нависти: апай Хусусият, чӣ қадр қада одама ҷамъ кардӣ, мегӯй як моҳ нашидай. Динама шумо да нишон дода будам, ки дар таги ман 400 кас буд. Ози ман нишонтон метам, бине, ки дар таги ман аллакай 500 кас гузаштагиа. Ва ами секреташ дар чия, ки тез одам ҷамъ мешава? Ана ман ҳо кор кардестам, не ки ман маош нагирифтам оли. Ана нигоҳ кунед, ваяй шумо ҳар як одаме ки Атомида мебиёрен, мегеша ки э одам, ту бояд ду одам биёри, тамом, дигар ҳичи дар кор нест, тамом. Ами ҳар як одам агар ду одами биёра, худашам хеле цепочка рафтан мегирад. Шумо уже мисол ойлик да меброед, бал ҷамъ мекунед. Ман лично инами группада кор мекунам. Рақамое ки дар рӯи экран мемонам, рақамҳои хайрияй. Хайрӣ анами ҳамкори моҳай. Агар хоҳе қати мо кор кардан, марҳамат, хайрида бинависен. Вай оиди кор ҳама чиза шумо да мефаҳмонам. Барои чӣ, мисол, шумо мегӯед, ки э апай Хусусият, мо мегӯем қатит кор кунем, не ки ту ҷавоб наметиҳӣ? Ман ҷавоб метиҳам, не ки нозукиҳои корра хайрӣ бар ин одамо ҷавоб метиҳанд ва ё ҳар як нозукиша медонанд, чӣ кор кардан дар кор, регистрацияра ёд метиҳанд шумода ва шумо тезтарак корро меомӯзед, чем ай аждат кардан. Кай ма шумода ҷавоб метиҳам? Ҳамин ман қатъи ҳамиё ҳамамон як группае. Тараки дига, оиди кор дар ширкати Атомӣ маълумот метиҳем, касоне ки намедонанд. Ширкати кореягии Атомӣ аллакай дар зиёда, намедонам, 70 давлати дунё кор мекунад ва 12 сол шуд, ки фаъолият дорад. Дар ин ширкат, дӯстони азиз, косметика, дору, ҳамаи чӣ мефурӯшанд. Play Market скачать мекунӣ, ранги дига ширкатора ва ёш приложениёш медроед, чизи дилхоҳтона мегиред. Не ки шумо метавонед ҳам чиз харед, ҳам пул кор кунед. Масалан, худтона регистрация кунед. Вақти регистрация ду одам мебиёред, тарафи дасти чап ва тарафи дасти рост, ва ҳамин хел дигар рафтан мегирад, хеле ки пештара гуфтумтон. Ва хубиаш чие, ки балои шумо намесӯза, ойлик мисол мегзаратона. Аллакай занои тоҷик ойликошона гирифтанд. Ва баъдан муҳимаш ие, ки ҳар моҳ харид кардан дар кор нест. Ҳамин 6 моҳда як бор бояд харид кунӣ, ки кабинетат, мақсад, зинда боша, активный бошада. Ва маҳсулоташ ҳалолай. Бисёриҳо менависанд, ки ҳаромай. Не, сертификати ҳалол дора. Шумо дар иҷа метавонед беҳад пули нағз кор кунед, ай хона набуромада. Занакҳои доғистонӣ аллакай пешаи мо сар кардагиянд, тоҷикҳо нав дуромаданд, дар 2 ҳафта 100 000 гирифтестиянд, бовар мекунед? Ҳамаш имконият дорад, ки пули нағз кор кунед, имконият дорад, ки шумо ҳамин корра пеш баред. Ба ҳамин хотир, дӯстони азиз, рақамҳои рӯи экранда бинависед ва қати мо ҳамкорӣ кунед. Подписчико, хай, мо кормона буд кардем, Рамонале ждать кунем гуфтем. Гуфт, ки не, мара ждать накунем, мо соати 1 шав мумкин кором буд шавад, то мошинаи одаморо метам. Гуфтем, хай, мерем, агар не, хона. Иҷа да я почта буда, я одам адаст, я одам гирифтем, да я одам дига додем, тамом. Нему какор курткои нура бинай, бозӣ Аладдин да день рождения кадом гудакчаям зур гузаштеста, ки дил день рождения мегум, зур гузаштеста. Қати Дилафрӯз ҳар ҷо мерем, таҷмама меган, ман нигоҳ мекунам, Дилафрӯз, Дилафрӯз мега, ки гуфтестиям, ҷада дута таҷмама, таҷмама старший, ман младший Дилафрӯз. Анака меброем, уже шав шудага. Дилафрӯз анам курткаи тынка пӯшидай, ман намедонам, дай хунукӣ чихе ин мерафта боша. Кани телефон ту? Телефон ту дар иҷа неста. Тамом, буромадем аяшан. О, ми рӯз дамо мебиёем, ҳамиҷа мебуроем ку, шава уже, шави шави шав. Дилафрӯз мега, э ягон тиреза надора, ки бинем шавай рӯза. Мактум, Дилафрӯз, соат 6 уже шапа шавай. Метада бовар дорен, чёрная кошка. Дилафрӯз бигиша. Дилафрӯз мега, ай ай раҳму нагзарӣ, чёрная кошка чуа мегзашт, чӣ мешид? Мисол, ох, ки тра ира внушать кардагия? Ягон мультик зидаги. Хай, где самовнушение? Ин чизо дурӯғ ай, Дилафрӯз. Чӣ ба ман дурӯғ мегӯ? Равшан пешпои хурда. Иё ҳамаш дурӯғ хурофот меган, ира фаҳмидӣ? Не, ира куса мушак се бизмзе, нам хавах рафта ки ҳамшара будан за. Барои пишак, намегзашт, равшан намеғалтӣ. Гапа диде? Як хелам халиан ку рӯзи чоршанбе хали, рӯзи сешанбе хали, ман халиёда бовар надорум, рости гап. Бечора пишака хай раҳа нагзара дига. Не, тем более кошка сиёҳ, тем более. Хай на. Ба намедонам чӣ Бино омаданда наим хели пойтахт трубочки мини хардам. Анами лаззати азиз трубочкош ба маза, мардум. Чӣ голосовать мекунед? Анами ба маза, ай дигарош не, ай дигарош ин хели кремош маскагӣ бемаза. Ира кремош қинқир нестай. Беҳад ба маза. Анами агар бихарен трубочки, ами лаззати азиз хари 17-18 сумай. Ина бо без ГМО. Ай, чайкават кардастем. Хонаро ҳам хеле гарм кардиянд, печкаро бурдиянд, уже комнаторо отдельно кардиянд. Дадам як гуфта, короче, барои ки дада намемонад то нимишава видео тамошо кунӣ, дада намемонад то нимишава телефон тамошо кунӣ. Уже компютерошонро ҷовошон бурда, ки дада наомада. Дада пага саҳар меояд, ба фикрам. Ҳо, мо кино тамошо мекунем. Ҳеҷ гап не, тақдириш дар чизе боша. Ана, дӯстони азиз, барф омад. Точно ки пага саҳарда и гилои мара чӣ мезанад? Сармо мезанад. Барф ба дараҷае зад дестай, ки ногуфтанӣ. Чӣ хеле шида ки дина гарм буд, ирӯз хеле шид, ях шид. Мо гӯяд ки бо барои хонача кӯмир харем. Нигоҳ кунед, одамое ки дина просто таги як кирта гаштиста буданд. Хунук хунук барф ба дараҷаш задистай. Ана одамои Москва, ки мо қати шумо қариб як хел шудем, не ки шумо хунуктари, барфои мо ка хунук нест. Тамошобино, як нафар дар комментария нависта, ки бечора хай нав дидай, хай гилора чирки нависта, намешид ами гилора тоза кунӣ, ба видео кунӣ. Ох, не, реальный жизнь да видео реальный жизнь гуфтаина, реальный жизнь ама хела гило тоза нестанд. Даже хокошмон ба дараҷаи сахт шудагие, ки их бояд набошад. Ами ба ходи худшон и бечорао калон шудагиянд. Хокҳои иёро мулоим кардан дар кор, ё да ягон хоки дига хавай магазин мехаранд ку, ам хеле дар кор. Асосан инами гила мода дода буданд барои нигоҳубин, соҳибаш да Олмонай. Ба ина бине чӣ хел шид, аҷна барин шид. Ба ман хеле тупакча харидам, бу дальше шинондум, боядша ҳамсоя да додум. Ҳамсоям гила нағз мебина, ай и додагим ами димо анам хеле. Короче, дӯстони азиз, оли ба очиради ба ира оли нарасидем тоза куниша. Не ки ина бине, сармо зад ами берунда чӣ хеле шида. Так что оли реальный жизнь. А дина сумкара нишон додум то нина намира мама ашан харидам шарафта. Чӣ нависта? Нағз, не ки соз на чанд моҳ шид, дарс хушрӯ бурдесташа. А так усол сумка харида будум ва пиши фач буд, як моҳ набурда. Колёсик харе, гуфт, ма колёсикош кати мебарам. Як моҳ набурда, дасташ канд, колёсош парид. Э, дафшка гуфтем, ба боам хеле рюкзак гирифтемша. Анам хе, дӯсто, ки глора ҳол идаф тоза мекунам, ба ихе меёрам, дар лави тиреза мемонам. И лави тирезаи ман чанд функсияра иҷро мекунад. Ҷои косметико, чӣ хеле ки медонед, ана ҷои косметикоҳоай, ҳамин чизое ки ҳар рӯз монда дар корай, дар таги дастмона. Нерай Фикс Прайс харида будам. Ана баъд хай ҳамин чизои даркорие ки ҳар рӯз истифода мебарем. Анак, духтаро, насчет духи гуфтен, як кас нависа, барвақттар мегуфти, як duty free меовардам та. Ана хайҷ гап не, идаф ана нигоҳ кунед, ина хеле духиҳои разливной да ашан хе рехтагиян. Любой аромате ки шумо ҳамо выбор мекунед, мо дорем, меган, хе мезана кодша, ҳо ҳамо бура мекуна. И дига духия, я духи саузе ки Германия оварда будум ку, ҷавли суратша мебинам. Баъд и ҳамура, короче, репликашай, вообще стойкий нестай. Ана мисол, ина мира 100 сум да мехари ку. Лучше 300 сум дига дар болош мемонӣ, 50 не, камтар, зато духи чӣ мехарӣ, ҳалол мехарӣ, як бор мекунӣ, зато буш мемона. И ами шах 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 мешапи, мери, ҳечи буш намемона. Агар не, хеле гуфт, и стойкий, и зура. Баъд фаҳмидем, ки Rich Aroma ё дигаву дигаш. Короче, боша, оригинал бошад, хеле фачлач набоша. Барфа бине, тамошо бино, барф ба дараҷае задестай, ки ами се рӯзам хеле барф зана, тамом, ях мекунем мо даиҷа.